салом алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки каналҳо удалид мешавад, яъне ҳамаи каналҳо гум мешавад, бародаро, мо чӣ хел ёфтани каналҳоро бародаро барои шумо нишон медиҳам. Вақте ки ё нав мегирем каналҳо запс карги нест, ё ки ягон гулак мақсад мекунад каналҳо удалид мекунад, ҳамаш нов канела. Мо чӣ гуна мақсад каналҳоро ҷустҷӯ мекунем ва сабт мекунем, ҳозир бародаро ма ба шумо нишон медиҳам. меню медурем, настройки антенна медурем. фарқ надорад кадом спутник мо инҷа интихоб мекунем. фарз кунем спутники ҳоризонса мемонем растгиё. бародаро агар дилаган боша, мисол мо свичерро мебинем, ай свичро тоғри мекунем А, Б, С, 1, 2, 3, 4 наштаги якӯи аст мақсад тақсим кунакай. дар мо агар як лаган боша, мо свичра намерасем, не ки мақсад дилаган боша, свичр қад пайваст кард боша, мо А, Б, С, Д ёра мемонем. мақсад дар ҳолате ки як лаган боша, мо ҳеҷ кор намекунем. чон мекунем вақте ки амҷа кумем Q диапазон мемонем 97 50 600 мемонем. частота фарқ надора, мо автоматики слепой пояс мемонем. бародаро мо кнопкаи кабута зер мекунем. хоб иҷа сета выключен мемонем. все хай хоҳем ҳамаша канали платни қатъи мемонемаш автоматики да медорем, автоматики да намемонем. бар мерем, слепой сканер варда медорем. слепой автоматики чӣ канале ки ҳаста худаш запс мекунад, метияд океш мекунем. дар ҳамин ҳолат слепой пояс автоматики чӣ канале ки боша, бе кодзанию бе ҳама чӣ худаш мақсад автоматики мебурад бародаро. камтар интизор мешавем. бародаро намои каналҳои ай тараф радиоай намои каналҳо сабт шуда истодаe. намехад автоматики чӣ канале ки боша слепой пояс дар мемонем. ҳамаи каналҳоро мебарорад. бародаро ягон чӣ нашен, фикр накунен, ягон зиқ нашен, ҳамаш корро ҳал дора. ҳамхел хулоса чӣ канале ки ҳаст то охирша мерава, каналҳо сабт мешавад. бародаро тарафи платняй растгиёй, яъне каналҳои платнян. мо фақат платниро пояс додем. канали платни 258 бошам, хеле айда канали беҳтаринай. мисол мо даш мекунем, автоматики сохранид мешавад. ин каналҳои платняй бародаро. на каналҳо ҳамаш баромад. номаи каналҳо ҳам бародаро дар инҷа нишон десай. на бародаро ин буд чӣ гуна сабт кардани каналҳо. бо худа паноҳ Аллоҳ бошад.